Салом дӯстон ва забон омӯзони азиз, хушомадед ба канали touchenglish.com. маконе ҳаст ки барои шумо забони англисиро ҳамчун воситаи муоширатӣ байналмилалӣ осон ва қулай мефаҳмонад ва ҳадафи асосии ин канал омӯзонидани забони англисӣ ҳамчун воситаи муоширати байналмилалӣ мебошад ва ин бахши саволу ҷавоб аст ва агар шумо ҳам ягон саволе доред дар комментария нависед, мо ҳатман ҷавоб хоҳем гардонид ва дар ин дарс мо тасмим гирифтем ки ба ду саволи аъзоёни гурӯҳ ҷавоб гардонем. Хуб, Фарзин Тухсанов савол додааст ки муҳоҷирон бо сабаби баста будани сарҳади Федератсияи Россия маҷбуран хати сарҳади Амрико ё ягон давлатҳои Аврупоро убур кунанд. Хуб, ҳаминро бо забони англисӣ чӣ хел тарҷума кунам гуфтааст. Хуб, пас рафтем. Муҳоҷир migrant, migrant. Хуб, муҳоҷирон шакли ҷамъ migrants, migrants. Хуб, бо сабаби due to бо сабаби due to. Хуб, сарҳад border. Хуб, баста будан closure. Their border closure. Банд будани, баста будани сарҳад. Their border closure. Хуб, Федератсияи Россия. Хуб, Россия Russian. Хуб, Федератсия Federation. Хуб, Russian Federation. Хуб, маҷбур будан forced. Маҷбур будан. Хуб, убур кардан cross. Хуб, хат line. Хуб, their border line. Ане хати сарҳад. Their border line. Хати сарҳад. Хуб, America. America. Хуб, ё бо забони англисӣ or. Хуб, some. Ягон. Хуб, Аврупо Europe. Хуб, давлат country. Хуб, давлатҳо шакли ҷамъ countries. Хуб, давлатҳои Аврупо Europe countries. Хуб, ана кунун ҷумларо пурра мехонем. Хуб, рафтем. Баъд аз ман такрор. Migrants due to their border closure of Russian Federation forced to cross their borderline of America or some Europe countries. خب یک بار دیگر تکرار. Let's go. The migrants due to their border closure of Russian Federation forced to cross their borderline of Europe countries. خب سوال دوم از طرف کامران شریپov نوشته ки фарқияти байни ҳарфҳои K ва C дар чӣ аст? Хоб, воқеан ҳар ду ҳарф овози яхеларо ифода мекунанд, яъне овози кро ифода мекунанд. Хоб, ва инчунин гуфтааст ки барои чӣ дар исми Комрон C навишта нашудааст дар ҷои K
ва инчунин ҳам гуфтааст ки барои чӣ дар исми Конор дар ҷои ҳарфи си кей навишта нашудааст. хуб, дар фонетикии забони англисӣ ду қоидаи махсусе мавҷуд аст барои исбот кардани ин савол. хуб, қоидаи якум: агар садоноки якуми калима ҳарфҳои о, ю бошад, хуб, ҳарфи якуми калима бо си навишта мешавад. хуб, мисол Connor. хуб, ёки Caroline. ҳар ду номи хориҷӣ ҳастанд. Caroline, Connor, Caroline. хуб, ё ки car. хуб, cute. яъне садоноки дуюми калима агар бо ҳарфҳои о, ю, бошад, ҳарфи якуми калима ҳамеша бо си навишта мешавад. хуб, ва қоидаи дуюм: агар садоноки якуми калима ай бошад, ҳарфи якуми калима бо ҳарфи кей навишта мешавад. хуб, мисол key, ключ, калид, key, ёки kid, кӯдак, kid, яъне баъд аз кей ай омадааст, ҳамеша бо кей навишта мешавад, яъне бо си навишта намешавад. хуб, ва ин қоида асосан аз тарафи соҳибзабонҳо ҳамеша риоя карда мешавад. хуб, ва мисол ҳамин Конор яке аз шахсиятҳои барҷаста ва ҷанговари UFC аст, ки аслан ирландӣ аст, забонаш англисӣ аст, яъне соҳибзабон аст, ки яъне ӯ ба ин қоидаи нозуки забони англисӣ риоя кардаанд. хуб, ва ин қоида ҳамеша гуфтем ки барои соҳибзабонон бисёр муҳим аст ва ин қоидаро риоя мекунанд, ва барои ғайри соҳибзабонон ҳамеша онҳо ин қоидаро на он қадар риоя мекунанд. хуб, исми кумрон мувофиқи фонетики забони англисӣ, яъне қоидаи забони англисӣ бояд бо си навишта шавад, на бо кей, ва аксарияти номҳои русӣ, тоҷикӣ яъне бо ҳарфи кей навишта шудааст, хусусан дар шиносномаҳо, дар шаҳодатномаҳо. хуб, аммо ин қоидаи забони англисӣ талаб карда намешавад. хуб, агар дар ин ҷо иштибоҳе бошад, ягон мушкиле нест, чунки ин қоида на он қадар талаб карда мешавад барои ғайри соҳибзабонон, аммо барои соҳибзабонон бисёр муҳим аст, чунки забонашон забони англисӣ аст, ба қоидаи забони англисӣ риоя мекунанд. хуб, агар шумо ҳам дӯстон ва забономӯзони азиз ягон савол доред, ё ягон дархост доред, ё ягон мавзӯи забони англисиро намефаҳмед, дар комментария нависед, мо ҳатман хонда он мавзӯъро барои шумо видео карда нишон хоҳем дод. хуб, то дарси оянда, бай.